Мо, Худоро шукр, баъд аз панҷ давлат экспедитсия «Сердце Евроазия» омада расидем ба ватани азиз. Айни ҳол дар маркази Ош қарор дорем. Хостем, ки як бо дӯсто дидорбинӣ кунем, рӯбарӯ як прямой эфир кунем. Ина, марҳамат, дӯстое ки ҳастанд, як лайк чапак мекунем, як вай мекунем, як ҷоя хӯроки шом мехӯрем. Чӣ гуфтем? Як ҷоя хӯроки шом. Хӯроки шома якҷоя мехӯрем. Инҷа инаи бародарон, ҳама экспедитсия, ҳама дар Душанбе шаҳр, дар маркази Ош. Ина, маркази Ошда ҳама каса шитиян. Бо иштиҳо бошед, бо иштиҳо бошед, иштиҳои таом. Умед ки ҷо шид, Умед? Ана, бародарон, вайкине як ҷоя хӯроки шомо бихӯрем. Чӣ гуфтед? Дар Душанбе шаҳрамо, дар маркази Ош ҳама экспедитсия омадагиам. Вот. Девушка, девушка, здравствуйте, добро пожаловать. Ты готов? Бапеш, ты готова снимать надо на центр? Не, когда едем на гостиницу, рядом гостиница, центр. Сразу короткий есть. Хорошо? Ку дӯстое ки ҳамҷа ҳастанд, як лайшапа кунем, як сус кунем, ки як прямой эфир кунем як ҷоя. Салом алейкум, зинда бошед, зинда бошед. Мо айни ҳол дар маркази Ош, дар Душанбе шаҳр қарор дорем бо ҳама ҳамаи экспедитсиямон. Ина, хушомадӣ, хушомадӣ. Ина, ҳама каса сарҷам шиштаем. Хуб, хуб. Хеле апай тахминам. Зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед. Здесь он сидит, да. Давай, садись, садись, брат. А вы где? Место есть, место есть. Ҳами Умед киҷо рафт? Умеда надидӣ? Ози, бачаҳо, ма Умеда як биём. Умеда, Умед. Э, чӣ ба шумо намедуроем бишине? Чӣ ба шумо надуромадем бишине? Салом алейкум. Чӣ ба намедуроем бишине? Салом алейкум. Салом алейкум. Сози, Умедҷон. Боз медурем, ака. Хуш омаден, ака, ба Тоҷикистон. Э, зинда бошед. Бовар кунед, Як 10 бор рӯзе ақиб ки таби. қатъи шумо будем, хеле ранг я оила буда. Ҳозир ман шуморо дидам, ба худо, ҳиссиёте дорум, ман намедонам чӣ бигӯм. Э, зинда бош, сарбаланд бош, додарам. Хуш омадед, ака. Зинда бош. Хай, як бор ақиб бибинем. Ида бибинем, ида бибинем. Профсоюза, родной. Профсоюз, маркази Ош. Профсоюз, бачо. Маркази Ош, родной. Ман ютубда чанд қабл прямой эфир накардам. Ака, як о ютубда прямой эфир кардем, бачаҳо. Салом Хати алейкум. як. Можно на русском сказать, да? Да, да, конечно. Значит, ой, блин, Саш. Бе, русӣ гап зеста буд. Русӣ гап зеста буд, биё. Возьми, возьми, я минуту. Хоб, рафтем. Так, дорогие друзья, 51 день, 12 тысяч километров, друзья, больше 30 городов. Мы 2 месяца были в дороге, и вот мы доехали до Душанбе. 5 дней мы будем здесь, будет большой форум, поэтому Дусмурод отправит вам ссылку. Регистрируйтесь, приходите, будем ждать всех. Зинда Спасибо. бош, зинда бош. Спасибо, брат. Чил чанд гостиница даромадӣ? Сиву чанд гостиница? Чанд шаҳре ки ҳаст, яком гостиница. Ҳама ҷоша гостиница даромадӣ. Анами Легенда. Легенда, легенда, ана легенда, ино такрор, ана ака. Хуш омадед. Умед қатӣ бохӯрдам. Диданатон шодум, ака, ба худо. Ина легендаи Тоҷикистони. Я даста бардора, салом гуфа. Салом алейкум! Тоҷикистон ба пеш бугуф. Тоҷикистон ба пеш! Хулосаи гап, ина ош овардан. Дар маркази Ош, ош ҷангал писар, тоза шавад мағзи сар меган. Ошо овардан, бародарон. Хулоса, ҳамин хел. Тӯли намедонам ки чанд рӯз дар ҳамин Душанбе, худое ки бо меҳмоно хубу хуш бигзарад. Инам хеле ки меҳмоно дар чанд давлате ки будем, як замоне ҳаст, ҳози замони ҳамин интернетӣ, ҳама ҷо як хел зиндагӣ мекунанд. Ҳамин Москваи Москва, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, ҳама он айни замон як хел зиндагӣ мекунанд. Ҳамин Ӯзбекистон ин ҳамин ошмона дидем, ина камака гӯшти айхмо бисёртарака, гӯштаи ки хеле калон калонтарак, ҳама чи қариб ки монанда, ҳама чи қариб ки монанда. Замона ҳами хеши пешравиши, ҳама монанд шид якдигарида. Барои чӣ ки интернета мебинем, либоспӯшиёмон монанд шид ҳамада. Барое ки дастрасӣ шид, дастрасӣ шид ҳамин либос пӯшид. Дар интернет мебинем, ини хели ман ин хеле пӯшидагӣ, як кас мебинад дар интернет, мерав, пага ранги ман мепӯшад, ки ман як каса мебинам, мерав, ранги ман мепӯшад. Қариб ки ҳама ҷоро дидем, гаштем, монандай зиндагимон ягай, кору бор ягай. Барои ҳамин ҳама вақт қадри ҳамдигарро бидонем. Дар ҳамин дунёи дурӯзае ки ҳастем, дар ҳамин дунёи дурӯза бояд қадри ҳамдигар, ҳурмату эҳтиром, як дӯстӣ бошад. Дар ҳамин зиндагӣ ҳама вақт дӯстӣ бошад, бурд мекунем. Дӯстӣ бошад фақат. Меҳмоноша хӯрдестиям, ман дар хӯрдани ё ҳаловат бурдестам. Ҳастам ки можаи сар ҳеҷ хӯрдагӣ нестем, иштиҳо дига нест. Ҳамин хурсандиро, ҳамин меҳмонора хушомадед гуфтану аз бестани ошнаи тоҷикиро медонам. Ош хеле будай, ош хеле будай. Бамаза, Бамаза. бамаза, бамаза. Зур, Зор, зор. Раҳмат. Раҳмат, саломат бошед. Диди, ина мо бо дурумонда мардак тоҷикиро медонам, ҳама тоҷикиро, ҳама суханро мефаҳмам. Зинда бошад, зинда бошад. Ина ош, оши маркази оши Тоҷикистон мон, маркази ош мон. Хулосаи гап, хулосаи гап, шумо иҷода чӣ нависта? Ростига, ман нафаҳмидам. Куҷо дай, брат? Гуфтам ку, маркази оши худ монда, маркази оши Душанбе даем, маркази оши Душанбе даем. Ина биген, як берун буром, як тоб буром. Умеҷон, биш, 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 бачо. Бош, о бихӯра. Ман инами апай тахминам рост мегӯяд. Ассалому алайкум. Ним соат меша, иҷа мегарда, иҷа мегарда, ошад ях шуд. Ош табо буро прямой эфир. О, дуруст мега, дуруст мега. Хайр, надиде, бачаҳо, ина ош ма овардин, апам. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Бо ин оши свежий мо овардем. Хулоса, паноҳтонро ба Худо мегӯем. Дар куҷое бошед набошад, Худованд нигоҳбонтон бошад. Дӯстӣ боша, меҳр боша, муҳаббат боша, зиндагӣ хуш мегзара, мега. Омин. Мега, умр агар хуш гузарад, зиндагии хизур кам аст, варна нохуш гузарад, ним нафас бисёр аст. Мо дуогӯем, ки Худованди бузург мо мардуми тоҷик, мо мардуми тоҷдор, мо мардуми мусулмоно ҳама вақт вақтмона хуш нигоҳ кунад. Худо нигоҳбонтон.